дар кафедраи ҳарбии донишкадаи энергетикии тоҷикистон ба муносибати рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии ҳарбии ватанпарвар баргузор гардид, ки дар он роҳбарият, омӯзгорону донишҷӯён иштирок намуданд. ҳадафи чорабиниро масъулон дар бедор намудани ҳисси ватандӯстии ҳимояи марзубуми кишвар ва баъди хатми донишкада ихтиёран ба сафи артиши миллӣ пайвастани ҷавонон арзёбӣ намуданд. роҳбарияти донишкадаи энергетикии тоҷикистон зимни баромади хеш аз дастгириҳои ҳукумати кишвар ва фароҳам овардани шароити арзанда дар самти илмомӯзии донишҷӯён ва таъсиси кафедраҳои ҳарбӣ, ки заминаи омодасозии ҷавонон ба сафи артиш мебошад, ёдовар шуд. қайд кард, ки ҳамасола хатмкунандагони донишкада ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мепайванданд ва рисолати азалии хешро сарбаландона иҷро менамоянд. тавре зикр шуд, қувваҳои мусаллаҳи кишвар бо талошҳои бевоситаи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалираҳмон таъсис ёфта марҳилаҳои ниҳоят вазнинро тай кардааст ва аз ин саҳнаи тарихӣ расо 32 сол пур мешавад. ин аст, ки артиши миллӣ ба як сипари боэътимоди ватан таъминкунандаи амнияти кишвар мубаддал гаштааст. дар идомаи чорабинӣ донишҷӯён бо гузашти низомии сафороӣ ва дигар амалҳои хизмати ҳарбиро иҷро намуданд. зимнан қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои фаъолияти хеш ба яке аз ниҳодҳои боэътимоди давлат мубаддал гардида, он ҳамчун кафили сулҳу амонии ҳифзи манфиатҳои миллию давлатӣ ба халқу миллат хизмат карда истодааст. дар анҷоми чорабинӣ як қатор омӯзгорон барои таълиму тарбияи насли наврас бо нишони сарисинагии 30-солагии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон ва медали ҷашнии 30-солагии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. ҳамзамон баҳри иштироки фаъолона ба чанде аз омӯзгорону донишҷӯён ифтихорнома тақдим карда шуд.